салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, лайк зентон, подписация фаромӯш накунтон. Шумо ҳеҷ чӣ намебарояд бародаро. Подписация кунтон, ҳар рӯза хабараи хуша албатта бо хамиштон. Бародарҷоно, ҳамин якумада боғи фурӯшӣ ҳосилашо мефурӯшанд. 110 бих ана дарахто, ҳамин 2000 сола 500 сола дарахт, ҳамаш кареги, ҳамаш нағз кареги бародаро. 110 бих суртҳои дарахт бародаро, ана мачалка, бобоӣ, супонӣ, бинигорӣ, фақат суртҳои зӯр. Агар харидори аниқ бошда, марҳамат телефон кунтон. номери соҳиби боғ ҳаминҷанда ҳай рӯи экрананда. ин боғ дар чилгизӣ бародаро. хеле одам ҳамин точ накунед, мегӯяд бирикти сеюм. Бирикти сеюми чилгизинда бародаро. Сеюми кӯҳна пешина. масъалаи ин тагаш алафаш баланду ин хемгӯ ин алафаша шумо бо тоб тоза карда метиҳанд ки харадаган алафаша даврида хушкро карда тоза карда метиҳанд спокойно хуш мекунда ҷои хушмекардагӣ офтобчоқӣ нағз. авадигон суртош бинигорӣ, бобоӣ, мачалка, супонӣ, боғош суртҳои нағз албатта. ҳамаш шохшикан кардаги бародаро. шароитош ай хушкунива бениҳоят зӯр. бо ягон қисм саволотон бошад маводо бародаро, албатта ми якумо телефон кунтон, якум ҷавоб медиҳам. монда боғҳо бисёр. боғҳои 1 гектара ҳай, боғҳои 2 гектара ҳай, 3 гектара ҳай. ана боғ ҳосилаш ки собствени ҳай. номери худама ҳама медонад бародаро. 988 47 00 28. ҳама телефон кунтон. маълумотошо ман ҳамеша мефаҳмонам шумо ба. мана ба чишми худотон беҳтар ягон хол ин хел гапу кораш не, вообще холаш не бародаро. барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур. лайку подписация фаромӯш накунтон. худо нигаҳбон. раҳмат бародаро.